ассалому алайкум тамошобинони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фатҳ манзури шумо мегардад ва мо дар барномаи мазкур бозиҳои даври 11-уми Лигаи Якумро таҳлил мекунем. биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаҳои даври 11-ум. дар даври 11-ум Зарафшон дар майдони худ Ваҳдатро бо ҳисоби 3-1 мағлуб кард. Локомотив Умир Бушад Дӯстиро бо ҳисоби 6-1. Бушкӯи Равшан дар сафар бо Эсхата дидор анҷом дод ва ин вохирӣ бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расид. Исфара Сарои Камаро бо ҳисоби 2-1 ноком сохт. Ҳулбуг бошад дар майдони худ аз Парвоз шикаст хурд бо ҳисоби 2-1 ва Шомансур бошад дар майдонаш натавонист ки бо Фаизканд бозии хубтар нишон медиҳад ва ин дидор бо ҳисоби 4-1 ба фоидаи Фаизканд ба анҷом расид. Бошгоҳи Ҳулбуг дар даври 11-ум дар майдони худ бо дастаи Парвоз дидор анҷом дод. Ҳулбуг қабл аз ин дидор дар зинаи 9-уми ҷадвал қарор дошт. дастаи ноҳияи Восе дар 10 дидор ба дарвозаи худ 18 гол сар дода ба дарвозаи рақибонаш 23 тӯб ворид карда буд. Парвоз дар даври гузашта бо ҳисоби 3-1 дастаи Исфараро мағлуб карда буд. бошгоҳи Парвозро аз зинаи дуюм қабл аз ин сабқат 8 имтиёз ҷудо мекард ва дар сурати пирӯз гардидан даста ба садрнишинони ҷадвал наздик мегардид. таваҷҷӯҳ мекунем ба дидори Ҳулбуг ва Парвоз. дидори дастаҳои Ҳулбуг ва Парвоз дар ноҳияи Восе баргузор гардид ва дар ин дидор мизбонон бо пироҳани сафед майдондорӣ карданд ва футболбозони Парвоз бошад бо пироҳанҳои сурх. сабқатро аз маркази майдон футболбозони Ҳулбуг оғоз намуданд ва дар ин дидор футболбозони Ҳулбуг аз аввал талош карданд ки фаъолтар бошанд ва таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми бозигарони мизбон ки ду ҳамлавари дастаи Ҳулбуг ба хати ҳамла таваҷҷӯҳ карданд ва дарвозабони бошгоҳи Парвоз ва дифоъгарони даста тавонистанд ин ҳолатро бартараф намоянд. Ҳулбуг дар оғоз гуфтем фаъол буд ва пас аз чанд лаҳза зарбаи ҷаримавии таъин карда шуд ба фоидаи бозигарони Парвоз. бозигари дастаи Парвоз зарба мезанад таҳти шумораи 17 ва дидем ки футболбозони Ҳулбуг тавонистанд ин зарбаро бартараф намоянд ва партоф ба канори чапи майдон ҳисоби бозиро кушоянд ва ҳамин тавр Ҳулбуг дар оғози ин дидор пешсав гардид ва Зоир Холматов бошад ба задани голи аввалини дидор даст ёфт. пас аз ин гол боз ҳам Ҳулбуг пешсав, боз ҳам Ҳулбуг ба хати ҳамла мегузард. мебинем ки боз як имконияти дигар барои футболбозони мизбон, вале ин навбат дарвозабони Парвоз хеле ҳам хуб бозӣ карда ин ҳолатро бартараф намуд. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳуҷуми футболбозони Парвоз ки дар дақиқаи 23-юми сабқат ин ҳуҷум роҳандозӣ шуд ва ҳуҷум бо гол ба анҷом расид. дар дақиқаи 23-юм Улуғбек Худоёров бо зарбаи хеле ҳам қавӣ задаи худ ба канори чапи дарвоза тавонист ки натиҷаро баробар намояд. боз як зарбаи дигар ин навбат берун аз ҷаримагоҳ зарба зада шуд ҷониби дарвоза ва зарбаи зада ноаниқ аст. акнун мебинем ки чӣ гуна мизбонон талош карданд. дар қисмати аввал футболбозони Ҳулбуг фаъолтар ҳам буданд нисбат ба рақиби худ. дар ин ҳуҷум тӯб ба дасти бозигари Ҳулбуг бармехӯрад ва ин ҳуҷум ба анҷом мерасад. нимаи аввали дидори Ҳулбуг ва Парвоз бо ҳисоби 1-1 ба анҷом расид ва дастаҳо бо чунин ҳисоб ба танаффус рафтанд. дар қисмати дуюм бошад Парвоз камеам фаъолтар шуд ва дар оғози нимаи дуюм Ҳулбуг метавонист голи дуюмро ба самар бирасонад. агар аз имкониятҳои худ истифода карда метавонистанд футболбозони дастаи ноҳияи Восе ва таваҷҷӯҳ мекунем зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи мизбонон аст. зарба ҷониби дарвоза зада мешавад ва дарвозабони Парвоз ба осонӣ ин зарбаро бартараф кард. баъд аз ин ҳуҷум боз ҳам талошу кӯшишҳои бозигарони Ҳулбуг идома ёфт ва боз як партоф дигар ва боз ҳам зарба. аммо зарбаи задашуда ноаниқ аст ва
бо амин зарбаи зада ҳуҷуми Ҳулбук ба анҷом расид. Акнун меҳмонон ба ҳуҷум мегузаранд ва мебинем ки тавассути канори чапи майдон ин ҳуҷум роҳандозӣ карда шуда. Дар дақиқаи 61-уми сабқат Шӯҳрат Мирбародзода тавонист ки парвозро пешсаф намояд ва ҳисоб 2-1 ба фоидаи дастаи меҳмон гардид. Ҳулбук барои баробар кардани ҳисоб талош кард дар дақиқаҳои охири сабқат, вале дифогарони дастаи парвоз ва умуман дарвозабони даста хубтар бозӣ карданд ва бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи бошгоҳи парвоз ба анҷом расид. дастаҳои вилояти Суғ дар ин мавсим бозии хубтар нишон дода, ҳам Эсхата ва ҳам Парвоз дар қисмати аввали ҷадвал ҷой гирифтаанд. Эсхата ва Равшан ин ду бошгоҳ дар зинаҳои 4-ум ва 5-уми ҷадвал мутаносибан қарор дошта, натиҷаҳояшон қариб ки якхел ҳастанд. Эсхата қабл аз дидори мазкур дар ҳисоби худ 6 пирӯзӣ, 1 мусовӣ ва 3 бохт дошт. Равшан бошад 5 пирӯзӣ, 2 мусовӣ ва 3 бохт. акнун биёед таваҷҷӯҳ мекунем ба дидори Эсхата ва Равшан. бохӯрии дастаҳои Эсхатаи Хуҷанд ва Равшани Кулоб дар даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Якум бо ҳисоби 2-2 мусовӣ ба анҷом расид. Дар дақиқаи 9-уми дидор соҳибони майдон ҳисобро кушоданд. голи аввалини бохӯриро Ҷурабой Исоев, бозингари рақами 10 дастаи Эсхата, ба ҳадаф расонид. дар дақиқаи 14-уми бозӣ ба Ҷурабой Исоев задани боз як тӯби дигар муяссар шуд. бозингари рақами 10 дастаи Равшан Далер Чолов дар дақиқаҳои 21 ва 81-уми вохӯрӣ имконияти задани ду тӯби ҷавобиро пайдо кард ва вохӯрӣ бо ҳамин ҳисоб мусовӣ ба анҷом расид. биёед акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба бозиҳои даври 12-уми Лигаи Якуми мамлакат. даври 12-уми Лигаи Якуми мамлакат санаи 17 июл оғоз мегарданд ва ҳамаи сабқатҳо дар як рӯз сурат мегиранд. дар ин давр Ваҳдат бо Душанбе 83 дидор анҷом медиҳад, Файзканд бошад бо Барқчӣ, Парвоз дар майдони худ Шоҳмансурро қабул мекунад, Сарои Камар бо Ҳулбук, Равшан бошад бо Исфара, Локомотив Пумир бо Эсхата дидор анҷом медиҳад ва Зарафшон бошад бо Дӯстӣ андари майдони рақобат мегардад. дар ҷадвали Лигаи Якум дастаҳо дар чунин мавқеъҳо қарор доранд. таваҷҷӯҳ мекунем. садрнишини ҷадвали Лигаи Якуми мамлакат пас аз 11 давр бошгоҳи Файзканди Восеъ аст ки бо 27 имтиёз дар зинаи аввал қарор дорад. баъдан Локомотив Пумир дар зинаи дуюм аст бо 23 имтиёз. Душанбе 83 бошад бо 21 имтиёзи ба даст оварда зинаи сеюмро ба худ ихтисос додааст. Эсхата, Равшан, Парвоз ин дастаҳое ҳастанд ки дар зинаҳои 4-ум, 5-ум ва 6-ум мутаносибан қарор доранд ва дар зинаҳои поёнии ҷадвал бошад Исфара, Шоҳмансур ва Дӯстӣ ҳастанд. Дӯстӣ пас аз 11 даври анҷом дода дар ҳисоби худ ҳам як пирӯзӣ дорад ва бо касби 3 имтиёз дар зинаи 14-ум аст. даста дар хатти дифоъ он қадар хуб бозӣ намекунад, зеро дар 11 дидор аллакай ба дарвозаи худ 33 гол сар додааст. Шоҳмансур бошад ин дуюмин дастае аст ки дар ин мавсим бозии устувор нишон намедиҳад. даста ба мисли бошгоҳи Дӯстӣ низ дар ҳисоби худ як пирӯзӣ дорад ва Шоҳмансур хатти дифоъяш назар ба Дӯстӣ дида заифтар аст, зеро футболбозони Шоҳмансур дар 11 сабқат ба дарвозаи худ 42 гол сар доданд. бинандагони арҷуманд, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи Фат ба анҷом мерасад. бо шумо будам Фаридуни Шарифзод. хайр то барномаҳои дигар шоду пирӯз бошед.